ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, шумо бор доред ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Наимро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ки дар ин кор чанд сол кору фаъолият дорад. агар шумо дар дигар шаҳрҳо дӯстони азиз бор доштагӣ бошед ва боратон агар аз 1 тонн бисёр бошад, боратонро аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад ва ба тамоми ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз равон ҳам мекунад. аз ҷумла Душанбе, Кӯллоб, Хуҷанд, Қурғонтепа, ҳамаи ҷои Тоҷикистон равон ҳам мекунад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, муроҷиат кунед. ширкати Акай Наим дар хизмати мо шумост. апаҷону акаҷону, ҳама каса хуш омадед. настренду хубанд, худованд меҳрубон нигаҳбонд бошад. боз имрӯза навор Насим бизнес, яъне ки арзонтиҷӣ гап мезанад. хонаҳои арзона. якумин хонаи фурӯшии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохта, яъне ки Қурғонтепа, маҳаллаи Дӯстӣ, ана пушти вокзал, 2 сотиқи замин, 4 дар хона. хулоса хона дӯстони азиз деэтажа, хона ремонтҳои замонавӣ хуб кардагӣ. дар якум этаж 3 дар хона кардагӣ, дар дуюм этаж 1 дар 1 хона кардагӣ ҳастай. савдо мешавад дӯстони азиз. нарша 250 000 сомон мега. ошхона, хулосат ҳоҷатхона, кӯхони ҳама чӣ дорад барои мисол зиндаги кана тайёрай. номери ватсапшо мондагият дар наздикияш магазинам ҳастай. 4 тарафи хона маҳкам. марҳамат кунед, бо диққат. нархаш 250 000 сомонӣ. боз иншоалло ки арзон мешавад. фақат аз номи канали мо арзон теҷа гап занед, ба хотире ки ин канали мо фақат хонаҳои арзона мо гап мезанем. маълумот дӯстони азиз, номери ватсап мондагият, занг мезанед, маълумот пураниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, мисол шумо комментарий менависед, мо комментари ҳар як шуморо мехонем ва ба назар мегирем. хонаҳое ки мисол дар комментарий менависем, мо ҳамахети хонаҳоро иншоалло ки ба навор гирифтаесем. хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Буни Ҳисорак. 4 дар хона ҳаст, 3 сотиқи замин. ҳозираш дар 2 хона временка, мисол ремонти миёнавӣ кардагиай. хай барои хотири даромада ҳозир зиндагӣ кан метавонед. ана дӯстони азиз, мисол инҳои дуюм хонашай. документош 100% оби свети 24 соата ҳастай. 4 тарафи хона маҳкам. инҳои мисол ана ошхона, сеюм хона ҳозир ошхонаш кардагиай. агар кардиме ки мисол бигираша, бо иншоалло ки хеле ремонти хубша мекунад. инҳои 4-ум хонашай. мегири ремонти хубш мекунӣ. хонаҳои ана мисол сементана. маҳаллаи Буни Ҳисор, яъне ки ана парки Пойтахт, тарафҳои Кӯлсовои Товус. нархша 370 та мега. боз савдои хуб ҳам мешавад дӯстони азиз. дар наздикаш мактаб, магазин, масҷид ҳам ҳастай. боз иншоалло ки муомилаи хуб дорад. номери ватсапшон мондагият дар номерҳои 5151. номери ватсапшон дӯстони азиз. марҳамат кунед, занг мезанед, маълумот пураниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Обушорон, кӯчаи Деҳқонобод, 5 сотиқ замин, 3 дар хона. хона дӯстони азиз, дидесед мақсад бо хишти лои бардоштагӣ, кришаи пӯшонагӣ, дара тиреза часпондагӣ нестай. оби светам проблема нест. оби свет ҳастай дар наздикияш. нарша дӯстони азиз 200 000 сомонӣ мега. боз касоне ки агар аз номи канали мо Насимдеҷи сабо масолат, боз арзон мешавад. марҳамат дӯстони азиз, дар ватсапшон нависед, маълумот аниқтари
хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. Намо дар комментар бипурсед. Ҳама рӯза мо навори нави хонаҳои фурӯша партофтезем. Ҳамин рӯз подписатсия ки агар мисол пага видеои нав ки набарояд, ҳатман дар комментар мора ягон гапи қабеҳам бинависед. Шербачаҳо мо розием, барои хотире ки мо ваъда кардагем ки дар канали Арзон Теҷа ҳар рӯз иншоалло ки хонаҳои арзона гап мезанем. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Ҷаббор Расулов, кӯчаи Акаи Муродеш мегӯянд. 3 дар хона 4 сотиқ замин аст. дӯстони азиз, хонааш коробкаи бания, хулоса ҳоҷатхонааш тайёрай, башни бассейн ва дора 3 хона бо дохтагия, верандаш қадди, кухниш отдельный, амаш калон. бо вариантам мисол дора ки дар дуюм этажам бихезониша. об свети постоянӣ ҳастай, дарвоза дорад, точкаш ҷои беҳтаринай, марҳамат кунед. нархаш 230 000 сомонӣ, боз муомилаи хубам дорад. номери ватсапшо мондагӣ занг бизед, маълумоти пурро аниқтари хонаро дӯстони азиз аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, панҷумин хонаи фурӯши мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Лучобуш мегӯянд, хулоса ҳамун тарафҳо. 3 дар хонаҳай 6 сотиқ заминай, барои зиндагӣ кана тайёрай. 4 тарафи хона бо симинблок маҳкам кардага ва дарвозаи сос ҳам часпондагӣ ҳастай. нархи хонаро дӯстони азиз 270 000 сомон мега бахшиш. 270 000 мега бо савдо мешавад. савдо дар ҳамин пеши хона. илтимос хатдорҳои конкретни замина соҳиби қайд кардагай 918 42 21 94 номерои соҳибшанд. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон метавонед дастрас кунед. ва дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Бохтар хона гуфтагӣ буд, марҳамат бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа, ноҳияи Кушониён, кӯчаи Байнал. 6 дар хона, ремонти замонавӣ, хулоса 7 сотиқ замин. нархи хона 400 000 сомон мега. дар наздикии хона мактаб, садик, духтурхонарам ҳастай, поликлиника ҳастай. хулоса оби свети 24 соата ҳастай, ҳаммом, ошхона ҳам дорад. 4 тарафи хона маҳкам, 6 дар хонао мисол калони хушбанд. дӯстони азиз, нархаш 400 таш мега, бо савдои хубам мешавад. номери ватсапшон мондагия, марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дастгири шумо пешавимост. агар чизе ки доред дӯстони азиз барои фурӯхтан ё ин ки реклама кардан, мошин доре ё ин ки хона, замин, трактор, номерҳои мо дар рӯи экран марҳамат кунед, дар ватсап сурат ва маълумоти хона равон кунед. мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаш мекунем. ҳафтумин хонаи фурӯши мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Ваҳдат. 3 дар хона, ремонти замонавӣ, 6 сотиқ замин. нархи хонара 500 000 сомон мега. калидори дарозам дорад. ошхона, бания, ҳоҷатхона, тандурхона дорад. дӯстони азиз, хулоса оби свети постоянӣ ҳаста, ремонти нав кардагӣ, калидори дарозам дорад. хонаҳо 6 метра ҳастанд. марҳамат, касоне ки аз шаҳри мисол аз ноҳияи Рӯдакӣ хона гуфтагӣ доданд, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дастгири шумо пешавимост. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш лайк, подписатсия ва дар комментария Арзон Теҷа ба пеш менависед. раҳмати калон барои дастгиритон. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад. шаид бачаҳо 80% бе подпис тамошо мекунед. аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкора бизанед. якумин хонаи фурӯши мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, деҳаи Ҷимтол. хулоса хона бо симинблок бардоштагӣ, 5 дар хонаи 8 сотиқ замин.
нархи хонара 230,000 сомон мега. Боз муомилаи хубам дорад. ҳоҷатхона банияи дарунӣ дорад. номери ватсапша мондагиай. дӯстони азиз ба мора мисол маълумоти правдагӣ неста марҳамат ба калиме ки мисол маъқул шуда бошад нархаш 230 боз муомила дорад. номери ватсапша мондагиай занг мезанед маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. кадоме ки аз шаҳри хуҷанд аз тарафҳои ноҳияи бобоҷон ғафуров хона кофтеста бошад ҳамаи навбор барои ҳама одаме ки аз шаҳри хуҷанд мисол хона кофтестай хонаи фурӯшиамон дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри хуҷанд ноҳияи бобоҷон ғафуров 3 дар хонаҳа 6 сотиқ замин хулоса марҳамат кунед хонаро бо диққат тамошо кунед ба кадомеро ки маъқул дошта бошад дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. нархша 150,000 сомон меояд дӯстони азиз бо диққат тамошо кунед 3 дар хона ва 6 сотиқ заминаи шаҳри хуҷанд ноҳияи бобоҷон ғафуров. телефоно барои тамос 928 89 76 17. марҳамат кунед дӯстони азиз занг мезанед маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз хонаи навбатиамон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб кӯчаи истиқлол 3 дар хона 6 сотиқ замин 4 тарафи хона бо симентблок маҳкам кардагиай ва дарвозаи нави тиллоиам бигем мисол часпондагиай шерунар камдар шӯхиам кунем мешавад барои шумо. нархша 250,000 сомон мега. марҳамат кунед ошхона ҳамон дар даруни хона ҳастай магазинам дорад оби свети пастени ҳастай мактаби рақами 4 дар наздикии хона ҳастай ва беморхона мисол бунгоҳи тиббиям дорад. нархаш 250,000 сомонӣ бо диққат тамошо кунед шаҳри кӯлоб кӯчаи истиқлол хулоса хона ремонти хуб кардагиай дӯстони азиз ба хотири хонаҳои арзон фақат дар канали мо подписатсия кунед. арзон теҷе дар хизмати мову шумо шербачо ма ҳаракат мекунем иншоалло ки ҳаматуна мисол хонаи арзон бихарен. номери ватсапшо мондагиай марҳамат дӯстон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ гулбута назди бозори корвон наздикии бозори корвон дар хона хонага времянка каги ҳамом кухни дар даруни хона ҳастай 1 сотиқ замин дар хона оби светам дӯстони азиз дорад. нархи хона 168,000 сомонӣ мега. марҳамат ки номери ватсапшо мондагиай занг мезанед маълумоти пураниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри кӯлоб ҷамоати зиракӣ 4 дар хона ва 17 сотиқ замин заминиш бениҳоят калонай дарвоза ҳам часпондагиай. марҳамат кунед ба касонеро ки аз шаҳри кӯлоб аз тарафҳои ҷамоати зиракӣ мисол хона кофтеста бошен 17 сотиқ замин барои деҳқонора хонаш бениҳоят мисол заминиш бениҳоят калонай 4 тарафи хона бо симентблок маҳкам кардагиай. нархи хонара 250,000 сомон мега. хулоса барои зиндагӣ кардани тайёрай дигар ремонт ва шикатуршам намекунӣ фақат қолини кӯпачаро мегирӣ меёрӣ зиндагӣ кардан мегирӣ. худованд меҳрубон ҳаматуна соҳиби хонаи арзон бигардонад. иншоалло ки курси рӯбам хестесад бо хости аллои меҳрубон ҳаматон соҳиби хона мешавед. номери ватсапшон дӯстон монагай занг мезанед маълумот пураниқтаршонро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз дар ин канали мо ҳама рӯза иншоалло ма ҳаракат мекунем хонаҳои арзон бар шумо пешкаш мекунем. подписатсия кӣ лайка биза ва дар комментария аз киҷоги хона дакуртай бинавис иншоалло ки ждат ки дар видеои оянда ҳамон хонара баъри хидмат пешкаш мекунем аз киҷое ки дакуртай фақат бинавис дар комментария. хуб дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри бохтар яъне ки қурғонтепа роҳи сарбанд 4 дар хона ва 5 сотиқ заминай кадоме ки хонаро бихара бо камтари дигар шикатуриш мекуна шикатурша мисол айнав мекуна 5 сотиқ замин 4 дар хона. марҳамат кунед нархша 165,000 сомон мега. номери ватсап 0588
номери ватсапшон ҳастад. занг бизед, маълумот пуранитари хонуро аз худашон дастрас кунед. дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгиришон пешраи мост. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.